овоза паҳн шид ки раҳнозбонро ба занӣ гирифтидам ин овоза ҳақиқат дорад. Ака баъд аз чанд сол биёед сиро пош мекунем. Гарби мирам дар ғарибӣ Тоҷикистонам ғариб беватан мурдан бувадаст бекафан мурдан бадад. мо дар куҷои во бихӯрем бишинем ай гузаштаҳомон ёдоварӣ мекунем, чақчақ мекунем, аз лаҳзаҳои хотирмон ай лаҳзаҳои хотирмон чақчақ мекунем. соҳиби зан, соҳиби дута фарзанд, ба таври мара звезда ҳами суруд кард. инаша зантон набровад. Не. дар душанбе хона доранд, ё квартира мешинам. чанд зан доранд. алак саволаш хуб не. вақте ки ман соле ки ман оиладор шудам, падару модарам аз дунё гузаштагӣ буданд. дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. эпимедионая паста барои боқувват кардани мардонагии бадан ва ҳамчунин барои ҳавсаларо баланд кардан, мази ҳанзал барои дарди миён, даст, по ревматизм, равғани хелба барои хунукгирифтагии гурда, пешобдон, простатит, сангу намаки гурда, самёнванд барои иштиёҳ ва бузбаланд шудан. инҳо сабаб худо шифо шифо. аз тақдимоти тоҷикон груп. дуруд бинандагон ва мухлисони азиз, барномаи навбатии чеҳраи ошноро дар соли 2022 бо меҳмони нав ва дар офиси нав пешниҳоди шумо мегардонем ва меҳмони мо ҳастанд ин лаҳзаҳо яке аз овозхонҳои хушсадо, ҳунарманди боистеъдод, ҳунарманде ки тӯли чандин солҳост бо таронаҳои дилнишинаш дар дилу дидаи мову шумо маъво гирифтааст. убайдуллои саъдулло, хуш омадед бародари азиз. саломат бошед, ташаккури зиёд. давоми як соле ки мо барномаи чеҳраи ошноро тақдими мухлисон мегардонем, бисёр мухлисон хоҳиш карданд ки мо шуморо ба барнома таклиф карда бошем ва баъд аз интизориҳои тӯлонӣ даъвати моро бародари азиз пазируфтанд ва ин лаҳзаҳо меҳмони мо ҳастанд. кӯшиш мекунем ки аз ҳаёту эҷодиёти ин ҳунарманди воқеан ҳам шинохта баъри шумо маълумоти муфассал пешниҳод карда бошем. алло, пеш аз ҳама салому дуруду бепоён ба аҳли гурӯҳи шумо мерасонам, баъдан ба подписчикони сайти шумо, ба мухлисони барномаи шумо ва ба мухлисони худам салому дуруди бепоён мерасонам. барояшон тансиятӣ, сарбаландӣ, хонаободӣ. бигзор ҳамеша тансияту хонаобод бошед. саломат бошед. ва мухлисони азиз, ногуфта намонад ки убайдуллои саъдулло ба ғайр аз оне ки овозхон аст, инчунин дар чандин филмҳо нақши асосиро низ бозидааст ва аксар мухлисон ӯро маҳз бо ана ҳамун филмҳо мешиносанд. биёед қабл аз он ки дар бораи ҳунари овозхонии шумо суҳбат мекунем, аввал дар бораи чанд филме ки шумо нақш бозида будед ва чанд сол қабл миёни мухлисон хеле машҳур буданд. анамун филми аввалин чӣ ном дошт, шумо нақши киро мебозидед? як бори дигар барои мухлисон хотиррасон мекунем. филми аввалине ки мо ба навор гирифтем, ин филми овораи ишқ буд. бале. бо ҳамроҳии бародарони азиз Мугамбо ва Донжуан соли 2011 навор гирифтему, соли 2012 пешкаши бинандагон гардондем. дар ҳамун соло бисёртарги филмҳои ошиқӣ, филмҳои ба ҳайси боевикӣ мо дода буд, ба монанди кинои Сукут, ба монанди кинои Беҳуда хӯрам мекунем. баъд ҳамун соло ман сароянда будам, ман тӯй мегаштуму, Дӯстмурод кличкаи Донжуан надошт. Дӯстмурод ҳамроҳи ман ба ҳайси ровӣ тӯй мегашт, баррандаи ман буда тӯё. не ки дар гурӯҳи овоздори арабшо компания бисёр нақши хуб мебард, бо ҳайси гӯнг кличкаш Дӯстмурод гӯнг мегуфтанд, роли хуб бозӣ мекард. ва тӯли чанд сол мо ба ҳамроҳи Дӯстмуродҷон ҳамкорӣ кардем, тӯи маъракаҳо бисёр мерафтем. Мугамбо Илҳом ном дорад, номи асосиш хай Илҳомҷон, ҳамсинфи ман. мо тӯли 11 сол бо Илҳомҷон дар деҳаи Кангирд калон шудем, мактаб хатм кардем. баъд Илҳомҷон як рӯз назди ман омада гуфт ки
ман санъата дӯст медорам, мехоҳам ки санъаткор шавам. хай баъд амро гурӯҳи мо дар иломҷонам ҳамсинф қушида якҷоя мегаштем дар тӯи маъракаҳо бо ҳамроҳи дӯстмуроҷон саҳнача бозӣ мекардам, халқа мехондам, ман суруд мехондам, бо халқа мехондам дар тӯи маъракаҳо. баъдан ҳамин кинои ошиқию чиз мо дада буд, мо тасмим гирифтем ки кинокомедия нест. баъд ҳамин жанрро интихоб кардем, кинокомедия ба овораи ишқ. ака мо ҳар семон овора, дӯстмуроҷон роли овора, роли дизда иҷро мекарда, роли содара иломҷон бо тахаллуси Мугамбо иҷро мекард, роли ошиқа ман. се овора, овораи мисол дуздам овора кофе бедар, ман овораи пишти мисол нигина, яки овораи содафеъл Мугамбо. баъд ҳамин номуро мо дар ҳамҷо интихоб кардем. ба Донжуан хай Донжуан бо роли духтарбозирам дар ҳамҷо чиз кардагӣ буд. ира мондем номша Донжуан, Мугамборо номша мондем хай Мугамбо. номое ки мо ҳар дида мондем яке аз номҳои машҳуртарини дунё ҳастанд. хай ман ба номи худам бозӣ кардам. мо духтараки амрамон чӣ ном дошта? Ном духтара Дилбар ном дошт. ӯра Нигина ном кард. ба хотири чӣ мо ӯра Нигина ном кардем ки тарона суруди Нигина меравад. Нигина, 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 Нигина. ан ҳамин суруд хостем ки дар кино роли дар номи ҳам духтар Нигина бошад. Нигина монем ки ба ҳамин суруд мувофиқ биём. хай ака дар ӯ соло мо ростша бигӯм айҷати спонсор, сарпараст надоштем. мо чизе ки кардем, ҳам тӯи маърака мерафтум меомадам, чанд соли мемондам, филм расход мекардам. ва филм аз ҷониби мухлисон ҳам хуб қабул шуд. ба ҳамон қадар камбудӣ, ба ҳамон қадар мисол чиз айҷияти ҳаҷ нағз буд. хиёл мекунам ки мухлиси хича пайдо кард, як мумкин ки 70-80 дараҷаи халқи тоҷик қабул кард. баъд ю чӣ дигар филмҳо буданд? баъд ю соли 2015 як филми ошиқи худам офаридам. номи филм Азизи зиндагӣ. ҳамин филме ки Азизи зиндагӣ офаридам дар сомонаи ҳамон мусқитиҷӣ зиёда аз 200 қариб 300,000 3 соат ибора буд. ду қисм 300,000 зиёд хато накунам агар просмотр нағз буд. бисёр занга мезадан ҳамин филм. роли падари мара Шодравон Назирман Мусоев бозӣ кардагӣ буд. бисёр филми хуб омад, филми тарбиявӣ ҳам буд. бисёри воқеаҳое ки мисол ранҷу азобе ки мо дар он филм мекашидем ба монанди кинои Қурбон буд ку меҳвари ҳақиқат кинои турк. аз паси парда овоз садои чиз меомад. хеле чизои хуб. ва ман дар ёд дорам 10 сол қабл 8 сол қабл сурудҳои шумо ҳамин жанри мазҳакаву ҳазлу шӯхию махсусан дар деҳаҳои дурдаст сабт намудани клипҳоро бештар шумо баромода будед. ва имрӯз бисёр ҳунармандон ман фикр мекунам ки аз ҳамон клипҳои шумо манша мегиранду тақлид мекунанд. ҳамин идеяи дар клипҳо ҳазлу шӯхию мана Мугамбо бозӣ мекард, Дӯстмурод бозӣ мекард, идеяи шумо буд ё ям кас ба шумо тавсия медод? шояд Дӯстмурод тавсия медод. не хеле буд ака дар ҳаёти деҳа, ошиқӣ дар деҳа. соли 2007 сол якмин суруди ма пешкаши мухлисон баромад. ин суруд бо номи духтари кангиртӣ буд. ҳои духтари кангиртӣ мерай бар лаби ҷӯ. мо дар ҳамсоягӣ бо гурӯҳи арабшо зиндагонӣ мекардам. бо гурӯҳи арабшо рафтуомади зич доштам. ба вақте ҳамин сурудама тайёр кардам, айво идея дархост кардам ба бачаҳо ки қатима рол бозӣ кунед. мисол шумо роли ман суруд мехонам, шумо роли ҳаҷвӣ нақш офаред. баъд бо ҳамроҳи ма Дӯстмуроҷону Сунатулло суруда сиёмкашам Сунатулло кардагия, монтаж компютериам чиз кардагия, Сунатуллои арабшо кардагия. и жанр и идеяи комедина и
چیزی خدمت ایده خدمت بله ما همین سرود با نام دختری کانگرتی خوندم در کانگرت زیونکا کردم حتی در روبایتش های گفتگیم که های دریاچه تائیره گذر میکردم در اصل هم دریایی که دوستم جان در روی عمق البته دریای تائیره در اصل هم چیزی که در سخن آمدگی در کانگرت ثبت شدگی بعد همین سرودی خوندگی ما بسیار با خلق معقول شد همین با طوری مرا زویزده همین سرود کرد خیلی سرود خوب قبول شد در هم مایکجو هم من زوک وقت قدوی را زوک سافس بسیار بود میرفتم که در جای همین فیتا فروشی موندگی بلند خونده است بعد همون سرود با یک سرود دیگر کردیم کامپیری 90 ساله سالتو میزنه ما دوستم شاه با موتورسیکل میره همین ایده را خودم انتخاب میکردم و با همراه دوستم جان نقش میآفریدیم فکر میکنم که با همین مخلصای ما خوش میومدن چیز قبول میکردن بعد همین کلیپ های ما با درجه بسیار شدید دیگه برای چی زیرا میکنه خر بالای تراکتور بالای بام بالای آقل در بسیار شد دیگه هم راستی گپ چند مدت با چیز گذاشتیم استرادا مثال سرودای جدی کلیپای جدی و یک دویت شما با فرزانه فیض خطا نکنم با نام زندگی نیست میانی مخلصان خیلی مشهور شده بود زندگی وای زندگی ای بی وفا زندگی مرا یاری نکردی سرم در خاک زندگی زندگی وای زندگی ای بی وفا زندگی مرا یاری نکردی سرم در خاک زندگی ایده کی بود کدام سال بود یک بارگر خاطر رسان سال 2008 سال ما با فرزانه فیض و خوردم شناسایی پیدا کردیم سال 2008 اخیراش فرزانه فیض برای ما یک دیسک آورد یک دیسک آورد گفت که همین از سرودای افغانی سرودای نه همین را گفت تماشا کنیم با ما هم سرود تماشا کردیم تماما سرود دیگه بود افغانی خوندگی بود ما این از زندگی وای زندگی گفتیم و زندگی گفتگی بود در مثال بعد روبایتوش هم دیگه بود ما روبایتوش دیگه کردیم آهنگش دیگه کردیم آهنگش کامران قلندر وقت برادری ما قدیما همکاری زیشی داشتیم کامران قلندر آهنگش تیار کرده با ما قطعی فرزانه فیض هم سرود خوندیم یکی هم سرود خوب برام سرود نغز برام همون سال بگیم توی معرکه هم بسیار رفتیم پشت همین سرود ما و بین خلقم خوب بین خلقم آوازه پنج شد که گویا که فرزانه فیض رو شما بزنه گرفتید همون این آوازه که بعد از چند سال باید سیرا خوش میکنه میانی شما بود یگان نه میانی ما و فرزانه فیض یگان خیلی گپا نبود ما بزنی نگرفته بودم ما قای فرزانه فیض همکار بودیم تمام یگان چیز حالا چی یگان رشته همکاری داریم حالا هم دوستیم خیلی که در جای بینیم سلام علیکم بعدا فرزانه فیض خیلی هم مخلصا میدونه که تویش در دیسکو پروموده بود شوهر کرد صاحبی چند فرزنده ما در کجای وا بخوریم بشینیم گذشته‌مون یادآوری میکنیم چق میکنیم از لحظه‌های خاطرمان لحظه‌های خاطرمان چق میکنیم نه که چیزایی خیلی بینمون یگان زن و شوی خیلی نبود و چند قبل من در سامانه یوتیوب یک ترانه بسیار گوشنواز رو شنیدم غربی میرم در غریبی تاجیکستانم برید همراه آوازخوان جوان و خیلی خوش صدا باوری دارم که آینده درخشان دارد فرهناز بانو سرایدی غربی میرم در غریبی تاجیکستانم برید به وطن مردن بود است به کفن مردن بدتر این سرود چگونه تولید شد آهنگی کیست شعری کیست پیشنهاد دویت خوانی از جانب کی بود این سروده ما راستیگه سال پیش
гӯш мекардам. номша намедонам ки хондагӣ буд, не ки бисёр хуб хондагӣ буд. вақте Фараноза якум бор ман худам занг задам, Фараноз баъд ай суруди зангири ки қати Азизбек Ҷураев хонда буд. бале баъд ами и Фараноза барои ман ки пешниҳод кард. ана як шогирд дорам Найнавозум, ана Шуҷоат, бачаи хубе, ба ман пешниҳод кард. ӯ Фаранозам ай восеа ҳамсоя наздики ҳамсоягаре дорад. гуфт ки акаам духтарак бисёр овози хуб дорад, қатиша дует бихон. баъд Фаранозам ман занг задам, қатиша ҳамсӯҳбат шидам, гуфтам ки як дует бихонем. Фараноз гуфт майли мехонем. ҳамин қадар кофтем ки чӣ суруд бихонем, пешкаши ҳамин мухлисон кунем ки дарди дили ҳамин суруд ба дараҷае боша ки дар ҳамин гӯшкунанда гӯшка таъсирбахш боша. баъд жанри ҳамин хай ҳама медонем ки аксарияти ҷавонони мо дар сафари меҳнатӣ дар ғарибӣ ҳастанд. хостем дар ҳамин жанр бихонем ки то дили падар модар, дили ҳар як ғарибе ки гӯш мекунад ҷо шава. баъд ҳамин суруда пешниҳод кардем, ҳамин суруда ман омадам хай аранҷировка кардам. Фараноза гуфтам ҳамин суруди ғарибиро мехонем. бо ҳамроҳи Фараноз хондем, суруди хуб омад. сайти интернети худам дар STV да партофтам, просмотри хуб гирифт. хай ай пишти ҳамин суруд барои ман мухлисо занг мезаданд, бисёр раҳматгӯям мекарданд, ай шаҳри ғарибӣ бо дархост мекарданд 4 мисраша бо садои зинда дар телефон мехондем. боз дар як ҷо дигар тариқи гитара бо овози зинда як суруди дигарро замзама. زندگی بود خطا من و تو شویم جدا تو گناه نداری من گناه دارم. дар рафти як сабти туёна доштем дар як дачаи варзоб бо ҳамроҳи Акмалҷон. баъд ҳамҷа Акмалҷон гитар навохтам, мо қай Фараноз қати ҳамроҳ будем дар ҳамҷа. суруди бевафоёра ма хондему, суруди Шодравон Суҳроб Сафарзод биё нозанин, ҳамин суруда хондем, дар сомонаи худам партофтам. просмотршам просмотри хуб рафта. ҳоло чи муносибати шумо чӣ гуна аст? ҳамкориҳо ҳоло салом алейкум овозаҳо не ака овозҳо нест. инаша зантон набровардан? не ака дар номи худо умро меша ҳеч набровардан ё ин ки бировардани худтон дарак надоред? не набровардан ба фикрам. шавҳар надорам ба фикрам? не надошт. қати ма кор мекардам, ҳоло намедонам. саломат бошед. ва биёед акай Байдулло, атрофи зиндагӣ паспардагии шумо, ман медонам ки барои мухлисони бисёр аҷиб аст, аз ҳаёти оилавии ҳунарманд мехоҳанд маълумот дошта бошанд ки Убайдуллои Садулло кадом сол оиладор шуда буданд, чанд фарзанд доранд, зиндагиашон дар куҷо мегузарад, дар Душанбе хона доранд ё квартира мешинам. ака чӣ бугум, чанд зан доранд? алак саволаш хуб не. дӯстони азиз, ака чӣ бугум, ман соли 2004 сол ай ноҳияи Темурмалик совхози Кангр деҳаи Гузари Тор ба шаҳр омадам. 2004 сол умуман ман дар оилаи деҳқон ба дунё омадагам. дар оилаи деҳқон 100 бор шукри худо соҳиби чанд бародарам, бачаи кенҷагиам. ана апаам дорам, акаам дорам. соли 2004 сол ба Душанбе омадам, дар донишгоҳи санъат ба номи Мирзо Турсунзода дохил шудам. соли 2007 аллакай ансамбл доштам, туи маърако мегаштам. соли 2008 дар халқ чеҳраи шинохта шудам, дар халқ шинохт монад. айни ҳол аз 2004 сол то ҳоле дар Душанбе зиндагонӣ дорам. Кангр хонаи падар модар мерам миём, ҳам иҷа ҳам уҷа. ана дар Душанбе
сад бор шукри худо хонаи дар айхидам дорум, хона дар квартира нестам, иҷоранишин нестам, хона дар айхидам ҳаст. Соҳиби зан, соҳиби дута фарзанд. кадом сол оиладор шуда будед? 2013. 2013. چی گونه عاشق شدید یا اینکه انتخاب پدر و مادر بود؟ چون اکثر هنرمندان عاشق شده اولادور میشن. اگه عبدالرحمن جان وقتی که ما سالی که ما اولادور شدم پدر و مادرم از دنیا گذشته بودن. ما در زیر سیلایی اکاو янгава апоам соҳиби оила шидам. соли 2013 ман соли 2012 кинои овораи ишқа бировардаму ба ҳамин ҳамсарам якдигара нағз дидем тӯли 1 сол ё кимки 1.5 сол нағз дидам. баъд соҳиби оила ҳунарманд будан ё ин ки хонашин? не хонашин. ва имрӯз пурра дар душанбе зиндагӣ мекунед. пурра дар душанбе зиндагӣ. айни замон чӣ нақшаҳо доред? сурудои нав, клипҳои нав, ягон филми нав барои мухлисон? нақшаҳо айни ҳол дар сомонаи худам сайти Убайдулло STV бо ҳамроҳи гурӯҳи худам Алик Малик худо хоста боша як филми нави комедия ҳаҷвӣ пешкаши мухлисон мехоҳам бигардонам. айни ҳол сценарияш тайёр аст. худо хоҳад нами як чанд қапас савза медарад, баҳор мешавад, табиат зебо шавад. мо сиёмкаша сар мекунем. худо хоҳад ба моҳҳои нами март апрела пешкаши мухлисон мегардонем худо хоста боша. баъд дар ҷодаи сурудхони худам як албоми нав кардам насиб боша. ҳами фасли баҳорда пешкаши мухлисон мегардам. як албоме ки тӯли 1 сол 2 сол шид суруд накардам, албом накардам. мегӯм як чизе боша, як меҳнате кунам ки сурудои ман ҳамон албоми ман ба мухлисон қабул шавад. ва ташаккур мегӯем ба шумо ки дар барномаи мо ширкат варзидед, даъвати моро пазируфтед ва дар охир ба мухлисони худ ва бинандагони барномаи мо чӣ таманниёт доред? дар охир барнома бозам ба шумо ташаккур мекунам ки моро ба барноматон даъват кардед. ба бинандагони шумо, ба подписчикони сомонаи шумо бозам чӣ мегӯм, аз худованд дуо мекунам ки таншон сиҳат боша, хонаи обод боша. хоҳ дар дуруни мамлакатан, хоҳ аз мамлакат берунан, худованд нигаҳбони саршон боша. бигзор тоҷикистони мо ҳамешаам хеле тинҷи амонӣ боша. мо дар ҳалқаи ёру дӯстон бошем. худованд ҳамаша тансиҳату хонаобод нигаҳбон боша. саломат бошед ва мо ба шумо низ дар корҳои минбаъдаатон барору муваффақиятҳои навро таманно мекунем. бинандагони азиз, меҳмони барномаи чеҳраи ошно буданд овозхони шинохта Убайдуллои Садулло. шумо ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. хайр то барномаҳои дигар. дик салом мардум, нашнидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. ана Алики Габзан аввалин конкурса сар кард бача. мошин да биё, ана нигоҳ, 3 та Кемри 2, 1 та Кемри 3 бача. ана салому дуруди бепоён баҳри мухлисони сомонаи интернети Убайдулло STV барои баҳри балечикои худам Алики Габзан. ана бародаро, ма айдара бар ма 4 та Кемри овардам, конкурс мондам. ана бародаро, шумо дастгирӣ кунед, мо конкурса пеш барем. ана бародаро, мо билета аксия кардем. ҳама ҷода 2000, 5000, 10000 боша, мо 1000 рубл кардем бача. ина 3 та Кемри 2, 1 та Кемри 3 бародар. да 10000 5 та билети 10000 нагиву, биё 10 та билети 1000 рубла бигяка. соҳиби як тайнами биша. ин конкурс фақат барои балечикои канали Убайдулло STV. бана ногуфта намонад бародаро ки конкурс ай 3 канал мерава, шаво прамои эфирш ҳама чиш бародар. ай канали Убайдулло STV, ай канали Ҳунар TV, аз канали Самандар Про. метавонед ки шумо ҳамин 3 канал бародар конкурси моро тамошо кунед. ҳар бегаҳ прамои эфир мекунем. мақсад ай 3 канал прамои эфирро шумо тамошо кунед. бо чӣ гапҳое ҳаст дар оҷа бо гуфтан мегирем бародарам.
ана ки шербачҳои тоҷик шербачҳои ғариб и ма ки али ки гапзанам али ки гапзан айдараи бирмаем анами конкурси маам барои гапзано аяка ина қошора нигоҳ ака қошора нигоҳ айдараи бирма овардаги меша самадоди ака билета гирифти ҳақ дори гапзанӣ анами барои анаму нуми конкурси мо конкурси гапзано аяка ана бародар 1000 рубл да билета гирифти худат гапзанӣ касе балеч ки алик маликай ана бародар и бозида як коре кунен дастгирӣ кунен ҳамин бози мо бизгара ҳозир 4 та кемри бози навбатида ака 8 та кемри мемонем 1000 рубл нархи билет бозӣ айрӯи лилоҳай билета биги ака гуфтум ку бозӣ гапзаноай билета гирифти гапзани ака ана дӯстони азиз ҳоли дар болои экран номери ватсап номери карта мебаря аввал занг бизанед маълумоти пуррара бигирен ба билета бихарен ака ана ногуфтанам олад майра бояд аввал мегуфтум охирон да гуфтесам лайк подписата айштон наборен лайк подписатара бизанед канали моро дастгирӣ кунед мо қатъитонем